با یک کورسی مکتب یا سینفҳои русӣ در تاجیکستان 10 довталаб будааст. намояндагони ақаллияти русзабон در تاجیکستان мегӯянд талабот барои таҳсил дар мактабҳои русӣ ба ҳадде зиёд аст ки фарзандони русзабонҳо ҷой намеёбанд. майя владимирова раҳбари ягона мактаби русӣ дар шаҳри нораки вилояти хатлони тоҷикистон рӯзи 28 сентябр дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт шумораи довталабони таҳсил дар мактабҳои русӣ хеле зиёд аст ва ба ҳисоби миёна ба як курсӣ то 10 нафар довталаб рост меояд. аммо ӯ гуфт ки бинобар маҳдуд будани ҷойҳои хониш онҳо наметавонанд ҳамаи довталабонро ба таҳсил фаро бигиранд. владимирова гуфт чун шумораи довталабони таҳсил дар мактабҳои русия хеле зиёд аст, онҳо ҳатто хонандагони синфи якумро низ пас аз санҷишу имтиҳон ба мактаб қабул мекунанд. волидон дар тоҷикистон барои он таҳсили фарзандонашонро дар мактабҳои русӣ аз тоҷикӣ дида тарҷеҳ медиҳанд ки ба гуфтаи онҳо сифати таълим дар ин мактабҳо аз муассисаҳои дигар хубтару босифат аст. дар ҳамин ҳол усқуф питирим раҳбари калисои православӣ дар шаҳри душанбе мегӯяд ибодаткунандагони ин калисо низ борҳо ба ӯ шикоят карданд ки бинобар банд будани ҷой дар мактабҳои русӣ ночоранд фарзандонашонро ба мактабҳои тоҷикӣ бидиҳанд. усқуф питирим мегӯяд дар аксар мактабҳо ва синфхонаҳо 2-3 нафар рустаборон бо бачаҳои аҳолии бумӣ таҳсил мекунанд ки ба русӣ хуб балад нестанд ва ин боис мешавад ки худи русҳо низ забонро ба хубӣ ёд намегиранд. бинобар омори охирини вазорати илм ва маориф ҳудуди 10,000 рустаборҳо айни ҳол дар мактабҳои тоҷикистон таҳсил мекунанд. дар кишвар айни замон 160 мактаб синфхонаҳои таҳсил бо забони русӣ доранд. бар замин дар шаҳрҳои душанбе, норак ва кӯлоб 3 мактаби дигар амал мекунанд ки таълим дар онҷо бо забони русӣ ва барномаи вазорати илму маорифи русия сурат гирифта аз ин кишвар маблағ гузорӣ мешавад.